оё ростае ки даъваткунӣ ба хизмати ҳарбира продлит карданд. ба ҳамин хотир ҳар гуна гапҳое ки беасосан ҳамура овоза карда паҳн накунед. 1996 соли таваллуд ё 1997 ё 1998 чӣ хеле фаҳмем запрет дорем ё ин ки не? чунки ҳамун фарзандо метрискошон ба номи шумо мебошад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азизу гироми қадр, чӣ хеле ки аз номи видео диден маълум аст ки мо дар чӣ мавзӯъ гап мезанем. Бародарони азиз, чӣ хеле ки медонед дар канали ма конкурс рафтесай фаромӯш накунед. Ва имрӯз хостум ки барои шумо як аксияи дигар кунам. Марҳамат, видеои аксияра мемонам, ҳатман билет бихар. Ассалому алайкум бародарои азизу гироми қадр. Конкурс ҳамагӣ 63 дона приз дора. Шоҳҷоизаш Lexus RX 350 ва якта Corolla 2 соли 2010. Аксияи имрӯзаи мо ба 1000 рубл 10 дона билет барои шумо дода мешавад. Дар ин ҳамин номерое ки дидестен картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммаҷон меброяд. Сумта мепартой ва чекта дар ҳамин номер рӯй мекунӣ. Ҳаракат ки бародари азиз ки билет кам мондагиай аксия намешавад дигар. خب мегзарем ба қисми мавзӯи асосӣ. чӣ хеле ки ҳама рӯза дар ҳамин мавзӯъ савол метиҳед. агар тибқи қарор ва фармонҳо бигирем ана ҳамин рӯз яъне ки 27 ноябр даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ призови тирамоҳӣ аллакай ба анҷом расид. аз ҷониби шумо бисёр савол пешниҳод мекунем ки оё ростае ки даъваткунӣ ба хизмати ҳарбира продлит карданд то 10 декабр ё то 20 декабр. бародарони азизу гироми қадр, ин суханҳо ягон асос надорад. призови тирамоҳӣ даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ аз 1 октябр то 27 ноябр давом мекунад ва имрӯз охирон рӯзуш буд. ба ҳамин хотир ҳар гуна гапҳое ки беасосан ҳамура овоза карда паҳн накунед. аллакай бигем даъваткунӣ ба хизмат ба анҷом расид ва боз призови баҳорӣ боша аз 1 апрел сар мешавад то 27 мая давом мекунад. ин мавзӯе буд ки шумо бисёр дар ҳамин бора савол пешниҳод мекардед ва ҷавобтона гирифтед. акнун комментарияҳоро мехонем, ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. Субҳонов нависондай: телефонҳои 2 ё 3 сол пеш харидагӣ растамошка мекунӣ? Не, телефонҳои нава танҳо растамошка бояд кунед. ҳар телефоне ки оли коробкаш ҳуй кардагӣ нестай ва нав ворид мешавад. ва агар дар телефони касе ки смс омадагӣ бошад, телефонҳои кӯҳнада, ӯ мақсад маънои ӯра надорад ки шумо пул метиҳед растамошка мекунед. аз ӯ телефонҳо ройгон мебошад. Давлатов нависондай: ака дар кинои Мирзо Сорбони дар зиндагӣ юристӣ? ма дар ҳамун кинорам юрист будам ва дар зиндагирам бале юристам. дипломи ҳуқуқшиносӣ дорам, маълумоти олӣ дорам. як каси дигар нависондае ки ҳамин 96 кадом моҳе бошам мебаранаш ё ин ки не? 1996 соли таваллуд ё 1997 ё 1998 чанде ки набоша шумо моҳошам ба назар бигиред. агар ки 18 сола шидагӣ набоша ба хизмат даъват намешавад ва агар 27 сола шида боша аллакай ба хизмат даъват намешавад. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум Сорбон бародар, ҳамин патент қимат мешавад ё ки аз байн мегиранаш? я рӯшанӣ меандохтен оиди ҳамин масъала. патент фикр мекунам ки аз байн намерава ва аллакай нархномаш барои соли 2024 аниқ шид ва мо 2 рӯз ё 3 рӯз пеш буд ки дар ин бора видео кардагӣ гуфтем. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум бародар, аз Москва бо мошини худ омада дар Тоҷикистон чанд муҳлат метонем гашта? дар вақте ки ворид мешен ҷумҳурии Тоҷикистонда аз 15 рӯза муҳлат сар мешавад ва баъдан 1 моҳарам мешавад. бародари азиз, як каси дигар нависонда: салом бародар, чӣ хеле фаҳмем запрет дорем ё ин ки не? илтимос фаҳмон. рости гап намедонам ва ягон каса барои проверка кардан тавсия дода наметавонам. як каси дигар нависондае ки ассалому алайкум бародари азиз, оиди алимент споридан камтар равшанӣ меандохтӣ. агар ки вазъиятат сист бошад чӣ хел мекунӣ? дар ҳолате ки акти никоҳи шумо бекор мешавад ва шумо фарзанд доред, шумо уҳдадор ҳастед ки алимент биспоред. новобаста аз шароите ки шумо доред, алимент супоридан ҳатмӣ мебошад. як каси дигар нависондае: агар 2 фарзанд дошта бошӣ вале ЗАГС не хизмат мебаранд? не, агар ки 2 фарзанд дошта бошед, ЗАГС ҳам надошта бошед, шумо ба хизмати ҳарбӣ даъват намешед, чунки ҳамун фарзандо метрискошон ба номи шумо мебошад. тамошобинони азизу гироми қадр, видеоро ҷамъбаст мекунем. то наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.